Ассалому алайкум, духтарои меҳрубон, бонуои меҳрубон. Ман худам ба чизе ки даркора худам ба заказ кардам дар хона. Чизе ки даркора мисол жидки мила гирифтам, новинка биромадагиай, бӯи шафтоли мебиёд. Артикулаш 2872 аст. Ин ман ба бисёр маъқул аст. Даста мулоим мекунад, хушрӯй ман ба маъқул аст. Бо чиз заказ кардам. Скрабам тамом шудааст. Барои худам скраб заказ кардам. Аз шилуши скраб барои ин як ҳафта ба як бор ман худам истифода мебарам. Беҳад аҷоиб ман ба мефорад кислородниай. Бо худамо ба заказ кардем алой ивера. Ҳам машинка ба ёрдам метиҳад. Чизе ки дар проблема рӯй доретон, мисол ҳамин хел истифода мебаред. Шав рӯятонро хушрӯш тоза карда шушта, баъд ҳамина рӯятонро тоза карда қоқ карда ина мешапен, шав хо мерен. Ин натурални чизай алой. Бисёр ман ба маъқул аст. Ман уже чандташа истифода худам бурдагиём. Духтарам ба ис тавсия додагим. Духтарам худаш ба истифода бурдагиай. Рӯяш вай буд, безе буд, хушрӯ кардааст. Акун ман чиза истифода мебарам, нағз мебинам. Адвилевши зубной паста. Ин барои дандон, чизе ки мана дандон ба кадоме ки проблема дорад, адвилевши зубной паста, артикулаш 1694 ман ба маъқул аст. Мана ина артикулаша нагуфтам, бахшиш 0951 будааст. ин ҳозир мана ин купон ба ман гирифтам. Купон ба беҳад арзон гирифтодам. Шумо ба тавсия мекунам ки бояд шумоям гиред, купонотон ба истифода баред. Мана ин новинка биромадагиай. Дандона мисол ваяша эмалаша хушрӯ мекунад, сафед мекунад. Шав агар шапида хов равад, агар вай кунадам дурун равадам, ваяш ҳичи намекунад. Бо санг мешад дандон ба ҳамун сангоша хушрӯ тоза мекунад. 1748 артикулаш. инам ба купон гиред, беҳад арзон омадааст. Ман чанд вақт шуд ҳамина гирифтанӣ мебудам, лекин камтар қимат буд, нагирифтам. ҳозир купон кати ман беҳад арзон гирифтам. шумо ба тавсия метиҳам. худам ба секрет васто гирифтам. ана духтаро рӯза омадаистай. ман ӯ сол рӯза ба ҳамина истифода бурдам. ҳар саҳар хеста 2 капсула мехӯрам. вақте ки то саҳар мисол чой тайёр мекунам, ҳамин 2 дона истифода мебарам. баъд чой мехӯрам. ҳамин ман ба бисёр қувват додда, иммунитетама баланд кард. Мисол вай кардам, гушна намондам, чихеле ки ташна намондам. худо ба шукр авваласо худою. лекин ман ба бисёр ҳамин маъқул шуд. ман худама беҳад сабук ҳис кардам вақти рӯза ба. духтора бо чизе ки навигари ҳастай, мисол купон кати гиред, агар юсела сюел ваяш бисёр ачишат мекунад рӯя. ин скраб нестай духтаро. ҳозир мана кушода худам ба гирифтаги чиза ман кушода, ман шумо ба нишон метиҳам. артикулаш 0851. ин як ҳафта ба як бор барои худатон мана истифода мебаред. як ҳафта ба як бор полни чиркатона мебурорад. мана тоза мекунед рӯятона. ҳамин хеле рӯятона нам мекунеду вай мекунед, тоза мекунед. ҳамита вай кардан гиред, худаш чирки рӯятона ҳамин хел мебурорад. ҳамин хел мебурорад. 2 минут, 3 минут, 5 минут то ки қоқ шуда наша, ина бояд истифода баред. ҳамин хел ман ба маъқул аст. ина бинед чӣ хел чирки рӯя хушрӯй мебурорад. ман ба бисёр маъқул аст. ман ҳамин хел кардан гиред, бо чиркаш буромадан мегирад. беҳад аҷоиб чизай. ман ба ина бинед чӣ хел тоза мекунад рӯя. мана чӣ хел тоза мекунад. бо ҳастай мана после депилятсия духтаро. ин тозагӣ беҳад аҷоиб чизай. духтаро ба бисёр тавсия метиҳам. после депилятсия ин крема агар истифода барен, раздражение наметиҳад депиляторатон. агар лезва бошад, бо аҷоиб чиз мешавад, мулоим мекунад. мана ина после ки мана початона тоза мекунен, или восковый полоск ҳамин чизоша истифода мебаред,
вай шира дорад. Ҳамон баъде ки воски палос агар ина вай кунед, истифода баред, ҳамон шираш намемонад. Хушрӯ карда тоза карда мегирад. Инам шумо ба тавсия метиҳам. Инам ҳозир вай аксия омадагиай. Аксияш артикулаш 25-73 будааст. Ина артикулаш медонед чи чанд будааст? 25-72. Собун гирифтам бо худам бо чизе ки мана инаш маъқул ман ба концентрированный гель для мытья посуды. Ин угл дорад дурунаш ва два ва одно. Якумаш ки ин камака капля кати вай кунед, истифода баред, бисёр вақт ба мерад. Якумаш. Дуюмаш ки агар ин ба камтар об, як ба як об кунедам дурунаш ба, ваяш кафаш кам намешад. Кафаш ҳам хел меистад, хушрӯ шуда вайтона тоза мекунад, бӯяшам вай намемонад. Дар посудатон хушрӯ вай мекунад, тоза мекунад. Вай мана ина гирифтам концентрированный моющие средства, чизе ки мана чангои хушрӯ тоза мекунад, мебела тоза мекунад, мисол полои хушрӯ тоза мекунад, шкаф, чизе ки да вай об аралаш мекунед, 2 литр оба камтар меандозед ва тоза карда хушрӯ карда вай карда мегиред. Артикулаш 3217. Тавсия метиҳам ҳамин чизи беҳтарин аст. Бо ҳастаи ин 399 мана ҳамин ман чанд сол шуд ай ҳамин ман истифода мебарам духтаро. Чизе ки дар хонам тамом шудагӣ ман худам ба гирифтам. Шумо ба тавсия метиҳам магазинатона обязательно алиш кунед. Чизе ки дар кора Фаберлик ба ҳама чи ҳастай, марҳамат харидорӣ кунед, дигар касо баян мисол тавсия кунед, реклама кунед. Раҳмат.